Сарояндаи ҷавони Тоҷикистон Меҳрнигори Рустам пас аз як акс бардоштан бо сарояндаи маҳбуби эронӣ Гугуш бо изҳори хурсандӣ афзудааст, ки як орзуи худ ва модарашро амалӣ намудааст. Салом бинандагони Хабар Тиҷи, ман Навиҷо Юсупов бошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Меҳрнигори Рустам дар саҳифаи инстаграми худ навореро ба ҷараёни барномаи консертӣ Гугуш дар шаҳри Ню-Йорк нашр намуда буд. Ва зимнан овозхони тоҷик дар саҳифаи худ акси муштарак бо Гугушро гузошта меҳру муҳаббати самимии худро нисбат ба ӯ баён кардааст. Имрӯз ба модарам ба консерти муҳтамаши ин бонуи ҳунарро ёфтем. Ин орзуи модарам буд ва шукр, ки модарамро ба орзуяш расондам. Пушти саҳна гуфтугӯҳои оғӯшҳову ашқҳову самимиятҳое доштем бо хонуми Гугуш. Азиз, шуморо дӯст медорам. Гугуш навиштааст. Меҳрнигори Рустам. Ҳамзамон овозхон барои таклиф ба барномаи консертӣ аз Шаҳром Норз, продюсери Гугуш, миннатдор аст. Ёдовар мешавем, ки Меҳрнигори Рустам пас аз бурди корти сабзи Амрико бо модараш дар хориҷ аз кишвар қарор дорад ва корҳои эҷодии худро низ ҳамон ҷо идома дода истодааст. Бинандагони азиз, Меҳрнигори Рустам аллакай шаҳрванди Амрико шудааст. Шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Барои чӣ шаҳрванди Амрико шудай? Ҳатман нависед дар комментария.